طبق معلومات агентии омори назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон 23 июли соли 2022 шумораи аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон ба 10 миллион нафар баробар шуд. 23 июли соли 2022 тифле ки бо таваллуд шуданаш шумораи аҳолии тоҷикистон ба 10 миллион нафар расид муайян гардид. мувофиқи маълумоти вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон модари тифл сокини шаҳри душанбе кӯчаи абдулқодирхоҷаи савдо гузаргоҳи 2 ҳавлии 74 мағфират шокирова соли таваллудаш 1999 мебошад. тифли навзод дар ин оилаи ҷавон нахуст фарзанд буда модараш мағфират шокирова зани хонашин ва падараш соли таваллуди 1998 коргари муваққатӣ дар хориҷи мамлакат Фаридун Баротов мебошад. тифли навзод писар буда имрӯз 23 июли соли 2022 соати 12:27 дар таваллудхонаи рақами 2 шаҳри Душанбе ба дунё омад. вазни писарчаи навзод 3 килограмму 250 грамм буда қадаш 50 сантиметр мебошад. вазъи саломатии кӯдаки навзод дар лаҳзаҳои аввали таваллуд аз ҷониби мутахассисон хуб арзёбӣ шуд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон падару модари тифлро табрику шодбош гуфта ба раиси шаҳри Душанбе дастур доданд ки оилаи тифли навзодро бо хонаи истиқоматӣ таъмин намояд. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ дар бораи ба мағфират Шокирова ҷудо намудани хонаи сеҳуҷрагӣ қарори дахлдор имзо намуд. модари хушбахт баъди аз таваллудхона баромадан ба манзили нави сеҳуҷрагии худ гусел карда мешавад. ҳамчунин бо ташаббуси раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ манзили зисти тифли навзод ки бо таваллуд шуданаш аҳолии Тоҷикистон ба 10 миллион нафар расид бо тамоми ашёи рӯзгор таъмин карда мешавад. оилаи хуштолаи кӯдаки навзод ва аҳли хонаводаи онҳо барои таваҷҷуҳу ғамхорӣ ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ изҳори сипосу миннатдории бепоён намуданд. ман хеле шод ҳастам ки имрӯз фарзанди ман дар ҷумҳурии тоҷикистон 10 миллиона ба дунё омаданд. аввало миннатдоригии худро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ мерасонам ки чунин ғамхориҳо ба мо доранд. дар ин рӯз президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сокинони мамлакатро ба муносибати ба 10 миллион нафар расидани шумораи аҳолии тоҷикистон табрик намуданд.